тамошобинони азиз, имрӯз мехоҳам яке аз знаменити серияи Green Lee аз компанияи Faberlicро барои шумо тавсия диҳам. Ин серия махсус барои шахсоне ҳаст, ки касалиҳои астма ва аллергия доранд. Барое ки ба ин гуна касалиҳо ягон зиёну зарар нарасад, строго аз таҳти назорат гузаронида шудаанд. Яке аз онҳо порошоки Green Lee мебошад, ки либосҳои шуморо новобаста аз кадом ҳарорат ҳастанд, гарм ё хунук, дар стиральяи машинаи шуморо топ тоза мекунад. Биогел барои стирки либосҳои шуморо ҳам тоза, ҳам рангҳояшро намеравонад ва ҳам хушбӯӣ мебахшад. Ва биокапсула барои пасудамойкаи шумо тамоми намуди пасудаҳои равғанӣ ҳамаашро ҳам шушта, ҳам барои ваё як ҷилоии хубе мебахшад. Ва пятнавадитил доғҳои чандинсолаи либосҳои шуморо меравонад. Ва яке аз дӯстмедоштатарин продуксияи ман аз ҳамин серияи Green Lee гел для очищения туалет аст, ки ман бо ин ҳам ванаамро, ҳам умывальник, ҳам полҳои хонаамро ҳам мешӯям. Тамоми намуди доғро аз пол, аз умывальник, аз унитазҳои шумо топ-тоза карда ва як хушбӯии беҳамто дорад. Тозагӣ гарави саломатист. Ҳама вақт компанияи Faberlic фикри мо, занҳои кӯдакдор ва фикри саломатии моро мекунад. Барои саломатии худ ягон чизро дариғ надоред. Нархашам дастрас аст.